Сечкои тенҷ тенҷ ама ҳамин сечкора хуби хубоша барои шуморо имрӯз як видео мекунам, насиб кайг боша пешкаш мегардонам. Ана ба хотире ки бисёри бародаро хоҳиш карда буданд ки Мерседесро як навор кар, инам барои шумо ҳуҷҷатҳош ҳастай. Хоҳиш мекунам бародаро ки лайкҳоро дареғ надорен, фикрҳоятон дар комментария бинависонен ва ман насиб кайги боша бо наворҳои нав ва ҷолиба барои шуморо пешкаш мегардонам. Раҳмат ки бо мо ҳастем бародаро, мо ҳам аз дастгирии шумо миннатдор ҳастем. Хойна бародаро, як Мерседес сечкаи дигар солош 99 объёми диққати. Сечкои тенҷ тенҷ ама ҳамин сечкора хуби хубоша барои шуморо имрӯз як видео мекунам, насиб кайг боша пешкаш мегардонам. Ана ба хотире ки бисёри бародаро хоҳиш карда буданд ки Мерседесро як навор кар, инам барои шумо ҳуҷҷатҳош ҳастай. Электропакет салонша як мегирам, салонша як тамошо кунем. Хоб, коробкаш механик, кондиционер кор мекунад, АСР. Хоб, Парвардигори ҳажда олам дар ин моҳи шарифи Рамазон Худо даст худтон дар набинад. Лифт сиденье. Хоб. Объем газа бензин, евро чора газа? Хоб, чанд сумака нархаш? 70,000 Хеле вариантҳои алиши дорад ё ки фақат сум? Фақат сум. Хеле масъалаи кузов, мотор, ходовой созани. Хоб, ҳамин номро рамонум ака. Мешавам рамонум. Ваям мешава. Хай буга он номри телефонта. 93 93 944 944 16 44. Занг мезанин ака, барои шуморо бештар маълумот метаҳад. Хоб, бо муомилани дорам. Мерседес сечка 99 98 98 сол Мерседес сечка ози ҳама ҷо шахшу ба навор мегирем. Хоб, объём 2.4 газа бензин, об евро 4 газ дора. Хоҳишмандои ҳамин сечка бисёр ҳастай, ба ҳамин хотир хоб ҳамин сечкаи соз созша мо барои шуморо ба навор мегирем. Хай насиб чахтон дидестем, мошин тонировка дора, тонировкаш як ду моҳи дига мондагия, ҳуҷҷатҳош як сола. Балоно нав, элегант. Хоб, салонша як мегирем, салоншам як тамошо кунем. Хоб, чорта электропакет, автопилот, 351 ҳазор пробег, коробка автомат. Хоб, чиқолу камтар хай чи будааст, кабутаи хоб люкам дора, кондиционер қоидави кор мекунад, обогрев сидени. АСР. Хоб, нагай хафо мегирем, нагай хафо тамошо кунем. Сечкаи тоза, маълум аст ки сечкаи тоза гаштагиам, шаҳрда гаштагиам. Хоб, нархша чанд сумака нархаш? 70,000. Хоб, 72,000 бо савдо мешавад. Номро акара мемонам, занг мезанем, бештар маълумот мегирем. Ам номро телефонам мегӯ акамонем. 55 47 562 562. Хеле масъалаи ҳамин кузов, мотор, ходовой созаяне. Хеле вариантҳои алиши ҳам дора ё ки фақат сумане? Мерседес сечка бародаро 99 сол. Хоб, ман гуфтагӣ будам ки фақат ҳам сечкаи сол сол ша барои шуморо ба навор мегирам. Хоб, маромайн як тайга гуфтагим, свети сия хати, ҳолатиш беҳтарини спортай. Хоб, объёми 2.4 хати. Хоб, самоферо ҳама қоидави кор мекунад. Хоб, чорта балонам. Ҳуҷҷат тонировкаш чанд қай гуфти ака? То моҳи октябр ҳуҷҷат тонировкаша. Хоб автомат кондиционер кор мекунад. Ҳозир бо як гап пешам мегирем, хай бо худтон бештар бо тамошо кунам гирем, маълумот мегирем. Люкам дорад. Хеле масъалаи кузов ҳамаш. Мотор шакак чӣ кардем? Хоб, аби мотор 2.4 бензин ки бензини холи хати гаштагӣ. Хоб, чанд сум ака нархаш? 73000 савдо мешавад. 73000 бо савдо мешавад. Вале вариантҳои алиши дорад ки фақат сум? Ҳам мебинем, дорам. Хоб, амон ор амон мешавад ака? Мешавад 5 та 5. Хоб, 5 та 5 27 31. Хоб, ман умро якара мемонам, занг мезанем барои шуморо бештар маълумот метаҳад. Хоб, бо муомилани дора. Масъалаи кузов, хадавои мотор созане. Аз як ай тараф салон агар пеш бигирем тамошош кунем. Мерседес Бенз бачаҳо, кузовҳои караваниш. Хоб, солаш 2000 май. Объём 2.4 газу бензин. Хоб, тонировка кардагӣ. Ҳозир ҳама ҷо шахшу ба навор мегирем, баъд худтон бештар маълумот мегирем. Электропакет, хоб, монтерол. 43000 метр. Тура биёр ман амурам 43000 то метр да 40 та метрам састан шуд. Коробка автомат плюс кондиционер кор мекунад. Монитор. Охир ман қасам хӯрдам, ка ман гуфтам бояд бозорро бинем, гуфтам чанда, баъд меом. Ашана. Дирӯз бӯй наомад ба худо. Хай арзон. Э бенди бояд чизе краска шуда, як на шева ки ман қатъи ту шарт кунам, баъд бурам бинамш, баъд ту мегӯӣ э итари э утари. Не, не, ман барои ман гуфтам я бозор биём бинам. Хоб, агар хофон бинем, чур бачо барои кор бурам хеле мегирам ҳатто Мерседесро. Уҷа тонировка чанд хакам ра? Як сол тонировка, еврочора газ шуд? Не, о еврочора. Чанд сум мекунад нархиш? 55. Е ура гуфта бошад арзон евро бигӣ. Ӯ агар ҳам гуфта бошад арзон ҳеч мара боварим намеяд ки ӯ хеле дар 43000 трафта. Ира 55 тарафта. Бовар мекунӣ ака? Бовар намекунам, мо барои худ мебинем бозора ку. Бароям ба ҳамун хона. О. Занг бизанам нишон кун то ба. Не, бигириш ба нишонам ти. Бихариш ба нишонам ти. Баъд дурам мегӯм ки номро телефон табор 908 908 83 86 21 занг мезанем, хай бо мобила дорад. Мерседес сечка бародарон 98 сол. Ростан ҳамин 34 Мерседес ки ман гирифтам, ҳамаш хайр объёмои 2.4 буд. Ана иш ҳамин ҳозир объём 2.4 хати барои шумо пешкаш мегардонем. Се тахай надидестем худон. Тонировка кардаги, уҷа тонировкаш то охири августай. Маъқултон шавад, номрака ҳастай, мемонем, занг занем, бештар маълумот мегирем. Хоб, 2,4 объём, газ, бензин, евро 4 газ дора. Нархшак. Хоб, 65 та кан нархш. Чанд та нархш? Ҳамин обрӯ ҳамон мешаване. Хоб, 977 99 00. Занг мезанем, бештар маълумот мегирем. Хайбои нақсонии навбати машина.